дар пайи дидори раисони ҷумҳури тоҷикистон ва беларус эмомалӣ раҳмон ва александр лукашенко дар душанбе миёни ин кишварҳо 15 санади ҳамкорӣ ва созишномаҳо ба имзо расид. беларус ва тоҷикистон ба истилоҳ харитаи роҳро қабул карданд ки ҳамкориҳои ду кишварҳо дар солҳои 2019-2020 дар бар мегирад. ин санад ҷараёни ҳамкориҳоро дар чандин бахши сиёсӣ ва иқтисодӣ муайян мекунад. бахши вижаи санад рушди ҳамкориҳои вазоратҳои кишоварзии ду кишвар аст. Торговля с Таджикистаном динамично развивается. тиҷорат бо тоҷикистон бо суръат рушд мекунад. соли ҷорӣ табодули молу кола бештар аз 2 маротиба афзоиш ёфтааст ва ин афзоиш идома дорад. дар феҳристи содироти беларус тракторҳо, мошинаолоти махсус, маҳсулоти ғизоӣ дохил мешаванд. гигантҳои мо белаз, маз, гомселмаш дар кишвари шумо шабакаи филиалҳои тиҷоратии маҳсулотро муаррифӣ карданд. соли гузашта дар ин ҷо нахустин корхонаи ҷамъоварии техникаи кишоварзӣ фаъол шуд. Здесь работает первое сборочное производство белорусской сельхозтехники. дар миёни санадҳои имзошуда созишномаи ҳамкориҳои миёни вазоратҳои умури хориҷа, қарордоди ҳамкории кумитаҳои назорати давлатии беларус ва палатаи ҳисоби тоҷикистон, ҳамкорӣ миёни академияи илмҳои ду кишвар дар бахши табодули илмӣ, созишномаи ҳамкориҳои вазоратҳои умури дохила ва беҳдошт дар бахши судиву экспертӣ, ҳамкориҳо дар бахши фановариҳои навини миёни вазоратҳои саноат, ҳамкориҳои миёни кумитаҳои ҳолатҳои изтирорӣ, созишномаи ҳамкории вазоратҳои маориф дар бахши тарбияи томактабӣ ва ғайра мебошанд. дар бахши ҳамкориҳои тиҷоратию иқтисодӣ як барномаи фарогири муштарак қабул шуд, ки дар амалисозии он шаҳрдориҳои Минск ва Душанбе иштирок хоҳанд кард. маҷмӯи санадҳои имрӯз ба тасвиб расида заминаҳои ҳуқуқии ҳамкориҳои моро такмил мекунад ва бахшҳои иқтисодиёт, маориф, илм ва муносибатҳои минтақавиро фаро мегирад. қабл аз тасвиби санадҳои ҳамкории миёни Душанбе Минск субҳи 15 май форуми тиҷоратии Тоҷикистону Белорус бо ширкати тоҷирони ин ду кишвар ва ҳамзамон Узбекистону Афғонистон ва Покистон баргузор шуд. ҷонибҳо дар ин ҳамоиш аз имконоти такмили тиҷорат миёни кишварҳо суҳбат карданд. дар зимн рушди ин ҳамкориҳоро имкони хубе барои ҷалби сармоягузорӣ ва афзоиши тиҷорат бо кишвари ноороми Афғонистон номиданд. در بخش‌های سرمایه‌گذاری افغانستان فرصت‌های بسیار خوب در افغانستان وجود دارد. بخصوص در بخش‌های بندهای برق، در بخش‌های مار آبیاری برای زراعت افغانستان و در بخش‌های تولیدات پکیجینگ بسته‌بندی و همچنین در بخش‌های سردخانه‌ای بخش‌ها ما می‌تونیم که فرصت‌های بسیار فوق‌العاده در افغانستان وجود دارد که سرمایه‌گذاری خارجی را ما می‌تونیم که دعوت کنیم که در افغانستان با افغان‌ها دوش به دوش کار بکنند و سرمایه‌گذاری انگفت بکنند. дар поёни форуми тиҷоратии Тоҷикистону Беларус қарордодҳои ҳамкории ширкатҳои тиҷоратӣ дар бахшҳои кишоварзӣ, дорусозӣ ва воридоти мошиналоти кишоварзӣ ба тасвиб расид.